Ассалому алайкум, бародаро. Тамоми касое ки бо мо ҳастед ва моро дидестед. Бародаро, мо хостем имрӯз дар ҳамин видеоролик шуморо нишон бидиҳем чӣ хел дар ҳамин смартфонҳои худмон, дар ҳамин телефонҳои худмон ҳамин рекламаҳое ки дар сайтҳо ҳастанд, дар приложениҳо ҳастанд, ҳамиҳоро хомӯш кунем. Бародаро, пешакӣ мегӯям, ҳамин рекламаро мо ҳамин смартфони худмонро хомӯш мекунем. ҳамин тамоми приложениҳое ки ҳамиҷа ҳастанд, ҳамиҷа шумо мебинед, ҳамаи ҳамин приложениҳода реклама хомӯш мешавад, кроми YouTube. мо YouTube мутаассифона рекламаша хомӯш кардан наметавонем, ягон роҳ қатъӣ намешавад хомӯш кардан. Бародар, мақсади мо чие? Хомӯш кардани рекламаҳое ки мо дар сайтҳо нишон медиҳем, дар приложениҳо нишон медиҳем. Мақсади мо, бародаро, аввалаш вақта мегирад, дуюмаш заряди телефонро сарф мекунад, сеюмаш мегабайтҳои моро, тарифҳои моро сарф мекунад, трафикҳои моро сарф мекунад. Бародаро, ба ҳамин хотир ман мехоҳам нишон бидим. Ҳастанд касое ки ҳамин реклама дар ҷони садагии реална мефурӯшад ки ҳамин реклама набошад. Барои ҳамин ҳозир мо нишон медиҳем. Неки мо пешакӣ мегӯям, бародаро, ки ин способ фақат телефонҳои Android мешавад, iPhone намедонам мешавад намешавад, ягон мо пробуд кардагӣ нестем. Бародаро, ман барои тасдиқ кардан ҳозир нишон медиҳем чӣ хел кор метиҳад приложения. Допустим, медонем приложения Super VPN. Ина вақти гирён даромадани приложения да мо да реклама нишон медиҳад. Чӣ хел десте, бародаро, ставки на футбол, личные коэффициенты 18+, туда-сюда, закрит. Ина тагмачаро меҷиқем барои гирён кардан. Ина бо реклама нишон дестааст, бародаро. И уже бениҳояти бада як маҳкам мекунем. Приложениеро маҳкам мекунем, бародаро. Чӣ хел дидесуде? Бо айсари нав медорем ҳамин приложения, чтобы ҳамин приложения мо хомӯш кунем. Бо реклама додестааст. Ина чӣ хел дидесте, бародаро? Бо рекламаи дар телефон. Зер мекунем, хомӯш мекунем приложения, бо реклама додестааст. мебурем. Анаки мо чӣ кор мекунем? Чӣ хел мекунем ки ҳамин реклама дар телефони мо хомӯш мешавад? Медорем настройки. Бародаро, телефони ман хонарай. Дар баъзе телефонҳо подключения мешавад, раздели подключения, раздели другие сети, айманда другие соединения. Соединение омадагия, бародаро, на другие соединения. Медорем ҳамида частный DNS. Охирон строки ҳаст ки инҷо дидестем, бародаро. Охирон строкда частный DNS да медорем. Инҷо ҳастай разделои частный DNS. Выключить автоматически настройка частного DNS. Как видим, чӣ хел дидестем, бародаро. Мо выбирать мекунем настройка частного DNS. Выбирать мекунем имя хоста. Деҷа менависонем, бародаро. ҳарфои майдахати DNS точка бо ҳарфои майдахати A D G U A R D Adguard пробил намемонем, бародаро. нигоҳ кунед ки баъди нуқта автоматически пробил мемона, пробивать мекунад, як строчка мепартова. ҳамун строчкаро ҷавз кунед, намонед строчка бишава баъди нуқта, баъди точка мондагитон намонед ки строчка бишава. Баъди точка adguard бозам точка com dns нуқта adguard нуқта com. чӣ хел дидем, бародаро? Анакун тамом. айҷа мебурем хафо. Дидем частный DNS мо биромад dns.adguard.com. маҳкам мекунем настройкиро, бародаро. мегзарем бозам настройкаи VPN барои проверка кардан. чӣ хеле мебинем, бародаро, поён да ҳамин тарафи поён да реклама буд, реклама нест, вуҷуд надорад дигар реклама.
меҷиқем кнопкаша, и кнопкашам зер мекунем. Приложение мо аз тарафи боло гирён шид, реклама нишон надод ба моро чӣ хеле дест. Ана ки бозам медороям приложение SuperVPN, бозам контакта меҷиқем, бозам ягон реклама дестем бародаро, бозам мера меҷиқем. Тамом. Тенҷая маништякай ягон реклама дига моро иншоалло ки ғам наметия. Бародаро мегум пешакӣ боя борга то есть такрор мекунам ки дар ҳама ягон приложение ки дар телефонҳо ҳаста, дар бисёрш масалан мо вақте медорем мо дар реклама нишон метия. Бисёри сайтҳо дар медорем мо дар реклама менишон метия. Ҳама ягон приложение, ҳама ягон сайтҳо дар реклама дар телефони мо хомӯш кардагӣ шид. Дар ягон ҷо нишон наметия. Дар пусина бо авита медорем. ҳазир ман нишон дем. Ина иҷада реклама скрита нависондагӣ чӣ хеле мебинем бародаро. Агар ҳамин приложение мо мақсад DNS худмон настроид намекардем, ҳамин ҷа медорем ҳаминҷа ягон реклама буд, обязательно ягон реклама нишон медодам моро. Чӣ хеле маълумай дар ҷози реклама скрита. Бозам поён мерем, иҷаштам реклама скрита. То есть дар ҳамаи ҷо, дар ҳамаи приложение телефони мо реклама маҳкам шид бародаро. Агар дар телефонотон вақти настройка даромадан функсия DNS наёфте, инҷа поисковикай болода. Поисковик дар меҷиқе ябор англисиро вибрат мекунӣ, DNS менависонӣ, ина меброя функсия дар любой телефони Android. Вақте ам болода DNS менависонӣ бародаро, меброя. Ҳаминҷа медрой кору бора тахт мекунӣ. бародаро, агар ҳамин видеои мо шумо да маъқул шидагӣ боша, ягон фоида расондагӣ боша бародаро, аз шумо хоҳиш мекунем ҳамин канала дастгирӣ кунед, лайкҳои худтонро бимонед, канала поделиться кунед бародаро, дастгирӣ кунед. Бо мо ояндада иншоалло нишон медиҳем чӣ хел дар YouTube, дар ҳамин основной YouTube ки мо дидестем ҳилаҳош ҳастае ки рекламаро мақсад хомӯш неу вадид мекунем, рекламаҳоро кидат мекунем. Хеле мекунем ки ҳам реклама дар вақти роликора мемонем 10 минута 15 минута роликора мемонем, мора вақти тамошо кардан мушаҳид накуна. Мо нишон медиҳем раҳошона бародаро. Ба ҳамин ҳама дар паноҳи худо бошед. Худованд нигаҳдортон боша.